Ассалому алайкум, ҳамватанои азиз. Имрӯз рӯзи шанбе манаму дар чорум база ҳузур дорем. Мана инҷа бародари мо Аки Сафар савдо мекунанд. Дӯстои азиз, ҷойнамоз доранд, тасбеҳ, гарданбанд барои мардонагӣ бақувват кардан. Номерошон дар зери навор мешавад, телефон мекунед, инка дастсафка ҳам мекунанд бародари азиз барои риш. Бӯйҳои хушккунанда, ин суннати пайғамбар бародари азиз. Пеши мисол ҳамсаратон ва пеши мисол ягон меҳмонӣ меред, бояд бӯи хуш кунед. Мана атирҳои ҳозирзамон, духӣ бо чӣ доред дӯстам? Тамоми чиз ҳаст. Чанд намуд духиҳои мақсад мусулмонӣ доранд. Ҳама чизошон чизои мебед. Ҳаминҷа мисол номи канали мо гавзанед скидка мекунам, бо номерошона мемонам. Агар ягон кас оптомови сенам дар кор бошад, чиз мекунанд. Гарданбандо ҳай, тасбеҳ ҳай, тамоми чизашон ҳай. Чорум база пеши ошхона ба. Хат номерошона мемонам, мебед меёвед чорум база. Ва баъдан оптомови сенаба мақсад бо клен мақсад клен агар шумо савдо карданӣ бошад, нархи арзон кити ёфта метавонед. Навора подлиса кунед, ба дигарон расонед. Бохи тарамони Алло бошед.